радиои садои душанбе маҳбубтарин радиои кишвар эълон шуд. имрӯз дар толори маркази табъу нашри шарқи озод натиҷаи тадқиқоти нав доир ба ҳолат ва бозори расонаҳои тоҷикистон муаррифӣ шуд. ин тадқиқот бо мақсади муайян кардани афзалиятҳои расонавии аҳолии кишвар анҷом дода шудааст. дар натиҷаи ин тадқиқот муайян гардид ки шаҳрвандон бештар ба кадом шабакаи телевизионӣ, радиоӣ, рӯзнома ва сайтҳои интернетӣ майли дидану шунидан ва хонданӣ доранд. лоиҳаи мазкур аз ҷониби ташкилоти ҷамъиятии машварати расонавӣ дар ҳамкорӣ бо вазорати фарҳанги кишвар ва маркази тадқиқотии зеркала роҳандозӣ шуда моҳҳои январ ва феврали соли 2024-ро дар бар мегирад. ба иттилои ҳамкорамон Дилбар Исматова, тибқи назарсанҷии маркази тадқиқотии зеркала, радиои садои душанбе ҳамчун радиои сершунаванда дар сафи аввал қарор гирифт. радиои садои душанбе дар миёни 10 радиои давлатӣ дар ҳудуди ҷумҳурӣ бо касби 27.1% мақоми аввалро касб намуд. дар заминаи ҳамин назарсанҷӣ дар пойтахти ватанамон шаҳри Душанбе низ садои душанбе бо касби 31.8% пешсаф мебошад.